таъмини сафари бехатар ва бароҳати мусофирон тавассути нақлиёти мусофирбари истифодаи умум дар пойтахт яке аз бахшҳои асосӣ ва пурзаҳмати фаъолияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба шумор меравад. рушди хизматрасонии нақлиёти ҷамъиятӣ дар Душанбе соли 2020 бо ба фаъолияти мусофирбарӣ оғоз кардани микроавтобусҳои муосир таҳти номгузории хатсайри мардумии Мусича шурӯъ шуд. нақлиёти мусофирбари нав дар баробари микроавтобусҳои фаъолияткунанда дар хати сайри рақами 16 ба интиқоли мусофирон оғоз карданд. воситаҳои нақлиёти мусофирбари Карсан, Ҷак ва Ивеко аз ҷониби ҷамъияти дорои маслиҳаташ маҳдуди Акия Авесто Автомотив Индастри бо мақсади дар оянда истеҳсоли яке аз ин микроавтобусҳо дар ҳудуди шаҳри Душанбе харидорӣ, ворид ва дар муҳлати озмоишӣ ба мусофирбарӣ сафарбар карда шуд. микроавтобуси тамғаи Карсан истеҳсоли ҷумҳурии Туркия, Ҷак истеҳсоли ҷумҳурии мардуми Чин ва микроавтобуси Ивеко истеҳсоли Италия мебошад. дар ин замина таъкид менамоем ки раванди пардохти ҳаққи роҳгиро дар 15 адад микроавтобусҳои ҷадид дар баробари маблағи нақдӣ ғайринақдӣ низ ба роҳ монда шуд ки аввалин хатсайри микроавтобусӣ бо лоиҳаи Ситикорт пайвастшуда маҳсуб меёбад. ҳамакнун бо фароҳам омадани имконияти мусоид истеҳсоли яке аз ин микроавтобусҳо дар ҷамъияти дорои маслиҳаташ маҳдуди Акия Авесто Автомотив Индастри ба роҳ монда мешавад. ҷамъияти дорои маслиҳаташ маҳдуди Акия Авесто Автомотив Индастри аввали соли 2020 дар асоси фармоиши мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе аввалин бор истеҳсоли автобус бо дарозии 8 метрро ба таври силсилавӣ оғоз намуд. дар муаррифии 36 адад автобусҳои дохилишаҳрии тамғаи Акия Орио ки санаи 11 декабри соли 2020 сурат гирифт, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ иштирок намуданд. ҳамин тавр корхонаи муштараки Акия Авесто Автомотив Индастри дар маҷмӯъ давоми соли 2020 50 адад автобуси дохилишаҳрии тамғаи Акия Орио истеҳсол кард. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо ба инобат гирифтани эҳтиёҷоти сокинон ва меҳмонони пойтахт давра ба давра хатсайрҳои нави нақлиётиро таъсис медиҳад ки барои амалӣ шудани чунин иқдоми муҳим истеҳсоли автобусҳои замонавӣ дар ҳудуди пойтахт имкони мусоидро фароҳам овардааст. хатсайри рақами 20 8 январ ва хатсайри рақами 33 22 январи соли 2020 ба мусофирбарӣ оғоз карданд. тибқи иттилои муассисаи давлатии коммуналии Душанбе нақлиёт хадамотрасон хатсайрҳои нав бо инобати ҷойгиршавии бозору марказҳои савдо таъсис ёфт ки эҳтиёҷоти шаҳрвандонро тавонист бароварда созад. гурӯҳҳои корӣ дар 4 ноҳияи шаҳри Душанбе ҷиҳати пешгирӣ кардан аз фаъолияти ғайриқонунии он ронандагони воситаҳои нақлиёти сабукрав ва микроавтобусҳо ки дар ҳудуди роҳҳои мошингарди пойтахт ба интиқоли мусофирон машғул мешаванд рейдҳои муштарак гузарониданд. кормандони раёсати хадамоти давлатӣ назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт дар шаҳри Душанбе, шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ раёсати вазорати корои дохилӣ дар шаҳри Душанбе ва муассисаи давлатии коммуналии Душанбе нақлиёт хадамотрасон бо фаъолияти ҷонноки худ барои ҳаракати озоди иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ замина фароҳам оварда, ҳолатҳои аз ҷои нишаст зиёд савор кардан ё савор шудани мусофирон ба микроавтобусҳо, дар ҷойҳои номувофиқ истода мусофир фаровардан, надоштани либоси махсуси корӣ ва дидаю дониста вайрон кардани дигар қоидаҳои мусофирбариро ошкор карданд. масъулини соҳаи нақлиёти шаҳри Душанбе дар асоси нақша чорабиниҳои самти фаъолияти худ ҷиҳати баррасии вазъи хизматрасонӣ дар нақлиёти мусофирбар дар корхонаву ҷамъиятҳои нақлиётӣ пайваста семинар машваратҳои омӯзишӣ доир мекунанд ки ин раванд дар соли 2020 низ идома ёфт. ҳадафи баргузории семинар машваратҳо таҳлили ҳолати кунунӣ ва такон бахшидан бар раванди хизматрасонӣ дар нақлиёти истифодаи умум мебошад. риояи одоби муоширати ронандагон ҳангоми хизматрасонӣ, этикаи касбии соҳибони воситаҳои нақлиёти мусофирбар, иҷроиши шарту шароити талаботи техникӣ, ҳолати тозагию бехатарии воситаҳои нақлиёт ва боз ҳам беҳтар гардонидани сифати хизматрасонӣ ба мусофирон аз ҷумлаи масъалаҳои аслии семинар машваратҳои омӯзишӣ буд.
30 апрели соли 2020 15 мавриди сироятёбии шаҳрвандон ба бемории сироятии коронавируси COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта шуд. Мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе баҳри пешгирӣ аз паҳншавии ин беморӣ тамоми чораҳои заруриро рӯи даст гирифт. ба таътил фаро гирифтани хонандагони мактабҳои миёна ва донишҷӯёни донишгоҳу донишкадаҳои олии пойтахт, муваққатан боздоштани фаъолияти нуқтаҳои савдо ва дигар бахшҳои хизматрасонӣ далели гуфтаҳои болост. Тадбирандешиҳои болозикр дар самти пешгирӣ аз паҳншавии бемории сироятии COVID-19 боиси ба маротиб кам гардидани шумораи мусофирон дар шабакаи хатсарҳои мусофирбарии шаҳри Душанбе гардид. Дар робита ба ин ҳолат, дар асоси супориши мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе баромади нақлиёти мусофирбар дар ҳудуди пойтахт аз санаи 27 апрели соли 2020 то 10 майи соли 2020 аз шумораи умумӣ 15% ва аз 15 майи соли 2020 баромад ва фаъолияти воситаҳои нақлиёти мусофирбарӣ дар хатсарҳои шаҳри Душанбе дар доираи 35% кам карда шуд. Баъдан чораҳои дорупошӣ бар зидди ангезандаи бемориҳои сироятӣ дар нақлиёти ҷамъиятӣ оғоз гардид. масъулини корхона ва ҷамъиятҳои нақлиётӣ аз қабл дида ба тозагии нақлиёти мусофирбар таваҷҷӯҳи бештар карда, дар дохили воситаҳои нақлиёти истифодаи умум лавҳаҳои тавсиявии тартиби риоя намудани амалҳои аввалиндараҷаро ҷиҳати пешгирии бемориҳои сироятӣ насб карданд. Дар ҷамъиятҳои нақлиётӣ тадбирҳои сироятнопазир кардани дохили автобус ва микроавтобусҳо дар сатҳи лозимӣ ба роҳ монда шуд, ки имрӯз ҳам ин раванд идома дода мешавад. покизагардонии нақлиёти ҷамъиятӣ давоми рӯз баъд аз анҷоми ҳар гардиш дар аввал ва охири хатсайрҳо низ амалӣ гардонида мешавад. دهم ایولی سال 2020 اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در ناحیه سینای شهر دوشنبه دومین چهارراه‌های 300 را افتتاح کردند. این پل هوایی موافق با کاتگوری یکم راه اتومبیلگرد بنیاد گردید که بهره برداری از آن حالت‌های اندرمانی و واسطه‌های نقلیات را برطرف کرد. ضمن شناسایی با انشاءات پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با کارهای ساختمانی موافق استانداردهای جهانی و با صفت بلند انجام یافته بهای بلند داده توجه مسئولین را به آبادانی گرد و اطراف و نگاهبین من بعده انشاءات معاصر جلب نمودند. زیرا بنا به تاکید سروری دولت این راه‌ها باید سالهای دراز به مردم خدمت رسانند. بعد از پس شدن شدت خروج کرونا کووید-19 در کشور شروع از 17 آگوست سال 2020 با اینوبت آغاز گردیدن مشغولیت‌ها در مکتب‌های میانه و دانشگاه و دانشکده‌های عالی پایتخت برآمد واسطه‌های نقلیات مسافربر در دایره 75% به راه مانده شد. در اساس قرار رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی تحت رقم 432 از 25 آگوست سال 2020 با تعریف‌های حمل و نقل مسافر در شبکه خطسرهای شهر دوشنبه تغییر و علاوه‌ها وارد کرده شد. این تغییرات با مقصد فراهم آوردن شرایط‌های بهتر خدمت‌رسانی با استفاده برندگان نقلیات جمعیتی تطبیق گردید. تعریف‌های نیم ساله و سالانه با کاتگوری خواننده، دانشجو و شهروند و استفاده برندگان کارت‌های نقلیاتی پیشنهاد شد که تا این زمان تعریف‌های خوشامد، تخفیفی و دانشجو عمل می‌کرد. استفاده از تعریف‌های نو با دارندگان کارت‌های نقلیاتی امکان فراهم آورد که بودجه راهگیری خود را صرفه‌کارانه استفاده نمایند. طبق معلومات نظام در سال 2019 یک شهروند به حساب میمونه زیاده از 1000 سومانی مبلغ یعنی خراجات میکنند برای استفاده نقلیات جمعیتی. طرفهای مذکور امکان میدهد که اگر که مثلا تعریف‌های نیم ساله خریداری نماید ارزش 300 سوم، اگر تعریف سالانه خریداری کند 500 سوم، یعنی میتونه در یک سال یک برابر بودجه اولیوی خود را صرف کند، یعنی نزدیک 500 سوم میتواند از حساب خراجات نقلیاتش صرف نماید که این هم هدفی اساسی شهرداری است که سبکی به ساکنان و میهمانان پایتخت. تحلیل آموزش‌ها نشان می‌دهد که
бо ҷалб гардидани автобусҳои нав ва бартарӣ додан ба фаъолияти онҳо ҷамъшавии шумораи зиёди воситаҳои нақлиёт дар кӯчаи хиёбони шаҳри Душанбе коҳиш ёфт ва ба ин васила бехатарии дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ таъмин гардид. Дар хатсари автобусии рақами 8 ба фаъолияти мусофирбарӣ оғоз кардани ягона автобуси дуошёна дар шаҳри Душанбе дар моҳи октябр аз ҷумлаи иқдомҳои навбатии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар самти беҳтаргардонии хизматрасонӣ дар нақлиёти ҷамъиятӣ ба сокинон ва меҳмонони пойтахт мебошад. Мақсади асосӣ ба фаъолияти мусофирбарӣ сафарбар намудани автобуси дуошёна интиқоли теъдоди зиёди мусофирон дар вақту соати анбӯҳи одамон арзёбӣ мешавад. Зеро автобуси дуошёна ҳангоми аз як тараф ҳаракат кардан дар як вақт метавонад мусофирони ду автобусро интиқол бидиҳад. рӯзи 11 декабри соли 2020 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар муаррифии 36 автобус ва 69 троллейбуси нав дар шаҳри Душанбе иштирок намуданд. иттилоъ дода шуд, ки ҳамаи моделҳои автобуси тамғаи Акия бо истифода аз технологияҳои муосир дар корхонаи муштараки Акия Авесто Автомотив Индастрии Ҷумҳурии Тоҷикистон истеҳсол карда мешаванд, ки ин ба кам намудани вазни умумӣ, сарфаи сӯзишворӣ ва ҳифзи муҳити зист, инчунин муҳлати истифодаи автобусҳо мусоидат менамояд. ширкат намуди дуюми автобусро бо дарозии 8 метр, ки бори аввал ба таври силсилавӣ ва бо номгузории тоҷикӣ яъне Акия Орио истеҳсол гардид, муаррифӣ намуд. автобусҳои мазкур аз лиҳози муҷаз, бароҳатӣ, бехатарӣ ва дар кӯчаҳои нав он қадар васеъ назар ба дигар нақлиётҳо бартарияти хос дорад. фаъолияти босамари ширкати муштарак бо мақсади қонеъ намудани бозори дохилӣ бо маҳсулоти истеҳсол намуда ва инчунин барои содирот намудан ба кишварҳои минтақа, ҳамзамон мусоидат намудан ба стратегияи миллӣ бобати табдил додани ҷумҳурии Тоҷикистон ба кишвари индустриалӣ аграрӣ равона карда шудааст. троллейбусҳои нав, ки ҳамакнун дар кӯчаҳои пойтахт ба фаъолияти мусофирбарӣ оғоз карданд, истеҳсоли ҷамъияти саҳомии кушодаи белкамунаши ҷумҳурии Беларус мебошанд. троллейбусҳо бо низоми клининг муҷаҳҳаз буда, ҳангоми таваққуф дар истгоҳ барои баромадану фаромадани мувофиқи мусофирон сатҳи даромадгоҳи он паст мегардад. троллейбусҳои нав дорои як қатор шароити муосири хизматрасонӣ буда, аз тамғаҳои қаблӣ бо сарфаи нерӯи барқ то 30% ва дар ҳолатҳои бебарқӣ ё дигар сабабҳо имкони ҳаракат кардан то 15 километр роҳ фарқ мекунад. зимни муаррифии троллейбусҳои нав иттилоъ дода шуд, ки то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон раванди истеҳсоли ин навъи нақлиёти мусофирбарӣ дар заминаи корхонаи Акия Авесто дар шаҳри Душанбе пурра ба роҳ монда мешавад. троллейбусҳои истеҳсоли ватанӣ бо ғунҷоиши 100 ҷой барои мусофирон пешбинӣ гардидаанд. дар ин муаррифӣ ширкати муштараки Акия Авесто Автомотив Индастри муаррифии электротроллейбуси замонавиро ба роҳ монд ва тибқи дастуру сипоришҳо нақша гирифтем, ки истеҳсоли электротроллейбусҳои замонавиро ба роҳ мебонем. айни ҳол як адад аз ин электротроллейбусҳо тарҳизӣ шуда истодааст. ният дорем давоми соли ҷорӣ ба Тоҷикистон ворид намоем ва дар заминаи корхонаи истеҳсолии Акия Авесто истеҳсоли пурраи онро ба роҳ монем. 14 декабри соли 2020 бо мақсади ба танзими даровардани воситаҳои нақлиёти мусофирбарӣ ба ҳудуди шаҳри Душанбе воридшаванда таҳти рақами 642 қарори раиси шаҳри Душанбе ба тасвиб расид. баъд аз тасвиби қарори мазкур дар ҳайати роҳбарони сохторҳои дахлдор гурӯҳи корӣ таъсис дода шуд. ҷиҳати шарҳу тавзеҳи қарори мазкур, гурӯҳи корӣ бо ронандагон ва кормандони терминали мусофирбарии ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Tojik-Neft-Trans мулоқот доир карданд. дар мулоқот гуфта шуд, ки тибқи талаботи қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи
таъмини фаъолияти бо низоми нақлиёти мусофиркашонӣ ба пойтахт ворид шаванда шуруъ аз 1 январи соли 2021 воситаҳои нақлиёти мусофирбарӣ ки аз дарвозаи ҷанубии пойтахт муқаррар мегардад ва ин терминал нуқтаи охири хатсайрҳои дохили шаҳрии микроавтобусӣ рақами 3 5А 33 42 56 81 88 ва хатсайрҳои автобусӣ 1 2 ва 43 муайян шудааст. طبق قرار مربوطه رئیس شهر دوشنبه از 1 январи соли 2021 واسطه‌های نقلیات مسافربری که از سمت شهر وحدت، ناحیه فیض‌آباد، شهر راغون، وادی رشت و منطقه کلاب توسط دروازه شرقی به پایتخت کشور وارد می‌شوند، جایگیرشویشان در ترمینال مسافربری شرق ترانس معین گردیده است. برای وارد شدن به مرکز شهر و یا برعکس اکنون مسافران از خدمت‌رسانی میکرواتوبوسی 18 39 و خط‌سیرهای اتوبوسی 2 4 7 و 43 استفاده می‌برند. در اساس قرار شهر دوشنبه باید که واسطه نقلیاتی بیرون شهری بین شهری تا درآمدگاه شهر دوشنبه فعالیت کنند. در ترمینال جنوبی تمام شرایط مهیا است. در اینجا خانه مادر و کودک، جای استراحت رانندگان، جای معیشی، باغچخانه، جای واسطه نقلیات مهیا است. 2007 خطسیر داخل شهری و 3 خطسیر اتوبوسی تو ترمینال جنوبی کار خود را ادامه می‌دهند. اجرایش حجم مسافربری و گردش مسافران در نقلیات استفاده عمومی شهر دوشنبه در 11 ماه سال 2020 249 میلیون و 605 هزار و 300 مسافر را تشکیل می‌دهد. گردش مسافران در 11 ماه سال 2020 1 میلیارد و 173 میلیون و 243 هزار و 600 مسافر کیلومتر اجرا گردید. نشان دهنده‌های اساسی در این دوره متناسباً 91% اجرا گردید. در 11 ماه سال 2020 توسط نقلیات سبکروی تاکسی اجرایش حجم مسافربری 6 میلیون و 503 هزار و 300 مسافر و گردش مسافران 87 میلیون و 830 هزار و 51 مسافر کیلومتر را تشکیل نمود که نسبت به همین دوره سال 2019 حجم مسافربری 174%، گردش مسافران باشد 234% اجرا گردید. در همه جمعیت‌های کرایوی از روی کواتا و طلبات در مجموع 2750 عدد واسطه‌های نقلیات جلب گردیده و مسافران در حدود پایتخت 1556 عدد نقلیات سبکرو خدمت‌رسانی انجام می‌دهند. مؤسسه دولتی کمونالی دوشنبه نقلیات خدمات رسان در حدود شهر دوشنبه با 4 کارخانه کمونالی دولتی، کارخانه کمونالی واحد دولتی اتوبوس 1، کارخانه کمونالی واحد دولتی اتوبوس 2، کارخانه کمونالی واحد دولتی اتوبوس 3، کارخانه کمونالی واحد دولتی ترالبوس و 17 جمعیت‌های نقلیاتی در مجموع 83 خطسیرهای مسافربری از جمله 26 خطسیرهای اتوبوسگرد، 8 خطسیر ترالبوسی و 49 خطسیرهای میکرواتوبوسگرد که از این شماره 14 خطسیرهای میکرواتوبوسی نزدی شهری میباشند در دایره شهرداری خدمت‌رسانی کار سیستم نقلیات مسافربری را اداره می‌نماید.